Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судияи судии вилояти Хатлон озод намудани Хидирзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Хидирзода Батир Эргаш бо хоҳиши худаш аз вазифаи судияи судии вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 1 октябри соли 2024. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода ҷаласаи якуми иҷлосияи шашуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. баъди садо додани суруди миллӣ, интихоби котиботи иҷлосия, комиссияи ба ҳисобгирии овозҳои вакилон, тартиби инъикоси кори иҷлосия, созишнома дар бораи таъсиси маркази байналмилалии баҳодиҳии хавфҳои қонунгардонии даромадҳои бо роҳи ҷиноят ба дастоварда ва маблағгузории терроризм, дар хусуси ҳамроҳшавии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Конвенсияи Роттердам дар бораи расмиёти розигии пешакии асоснок оид ба моддаҳои кимиёвӣ ва пеститсидҳои хатарноки алоҳида дар савдои байналмилалӣ, созишномаи сармоягузории байни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати Сипар Груп Лимитед оид ба ташкили корхонаи истеҳсоли мошинҳои замонавии зиреҳпош ва таҷҳизоти махсус дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, протокол оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба созишнома байни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи алоқаи байналмилалии автомобилӣ аз 9 марти соли 2018, созишнома байни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Федератсияи Россия оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи истифодаи энергияи атомӣ бо мақсадҳои осоишта, ҳамчунин лоиҳаи қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйир ба Кодекси мадании Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси мурофиавии мадании Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила, оид ба ворид намудани тағйироти илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муҳоҷират, оид ба ворид намудани тағйир ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи давлатии иҷтимоӣ, оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мониторинги экологӣ, оид ба ворид намудани илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти обуҳавошиносӣ ва лоиҳаи қарори Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дастури Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифт. Аз рӯи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. дар асоси дастуру супоришҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз бо мақсади ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун ва шиносоӣ бо ҷараёни корҳои созандагӣ Сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияҳои Қубодиён, Шаҳри Тоз ва ноҳияи Носири Хусрав сафари корӣ анҷом доданд. 1 октябр бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ва боздид аз рафти корҳои сохтмонӣ Сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба ноҳияҳои Қубодиён, Шаҳри Туз ва ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон сафар намуд. дар доираи ин сафар бо иштироки Сарвазири мамлакат дар марказ ва деҳаҳои дурдасти 3 ноҳияи вилояти Хатлон дар маҷмӯъ 12 иншооти таъиноти гуногуни иҷтимоиву иқтисодӣ мавриди истифода қарор дода шуд, ки бештари онҳоро иншооти соҳаи маорифу корхонаҳои саноатӣ ташкил медиҳанд. дар деҳоти Уттақара Назарофи ноҳияи Қубодиён нахуст корхонаи хиштбарорӣ ба истифода дода шуд, ки бо ин 35 нафар сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. иншооти тозабунёди соҳаи саноат дар деҳоти дурдасти ноҳияи Қубодиён бо ҳадафи расидан ба саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат аз тарафи соҳибкори ватанӣ сохта шуда дар як рӯз имкон дорад, ки аз 15 то 20 ҳазор дона хишти бинокориро истеҳсол ва пешниҳод намояд. мо таслим гирифтем
در ناحیه قبادیان یک کارخانه غشت پخته‌را به راه ماندیم. در کارخانه ما زیاده از 20 تا 35 نفر به جای کار دائمی تامین گردیدند. таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ тамоми шароитро фароҳам намудааст то онҳо бо истифода аз имконоти мавҷуда корхонаҳои навро бунёд ва дар рушди соҳаи саноат ва таъмини сокинон бо кор саҳми назаррас гузоранд. дар ин ҷо занҳои хонашин бо кор таъмин шуда бо маоши хуб таъмин гардидем. кор душвор нест. дар пайравӣ ба иқдомҳои созанда ва бунёдкоронаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сокинони ноҳияи Қубодиён дар баробари бунёди корхонаҳои нав ва дигар иншооти хизматрасонӣ ҳамзамон барои таъмиру навсозии роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта иқдом пеш мегиранд. бунёди 3,5 километр роҳи деҳаи Бошқалъа аз иқдому ташаббускориҳои навбатии сокинону соҳибкорон ва шахсони саховатманди ноҳияи Қубодиён мебошад ки аллакай кор дар ин мавзеъ бо ҷалби техника ва механизмҳои роҳсозӣ оғоз гардид. чунин ташаббус мушкилоти чандинсолаи сокинонро бартараф намуда дар оянда рафтуомад тариқи ин роҳи аҳамияти маҳаллӣ дошта осон гардида аз он 26 000 нафар аҳолии деҳоти Утақара Назаров истифода хоҳанд кард. дар ноҳияи Қубодиён зиёда аз 20 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта бо ташаббуси соҳибкорон, шахсони саховатпеша роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мунфаш карда шуданд. ҳамзамон дар баробари ин зиёда аз 17 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта шағалпӯш карда шудааст. масъулон иттилоъ доданд ки танҳо дар 6 моҳи соли 2024 бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Қубодиён ва саҳми соҳибкорону сокинон 20 километр роҳи аҳамияти маҳаллӣ дошта таъмиру асфалтпушт гардидааст. сокинони ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созанда ва бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои ободониро дар марказ ва деҳот вусъат дода дастовардҳоро дар соҳаҳои муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ дучанд менамоянд. дар идома сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар ноҳияи шаҳри Тус 9 иншооти нави соҳаи маорифу тандурустӣ ва саноатро мавриди истифода қарор дода ҳамзамон бо рафти корҳои саҳроӣ ва ҷамъоварии ҳосили чормағзи заминӣ шинос шуд. дар шаҳраки шаҳри Тус нахуст коргоҳи дузандагии Муродгул ки дорои шароити хуби корӣ мебошад мавриди истифода қарор гирифт. дар коргоҳи навтаъсис коргарон мувофиқи дархост тамоми намуди сару либосро бо шакл ва дизайни муосир омода карда пешниҳоди харидорон мегардонанд. коргоҳи мазкур дар самти таъмини занону духтарон бо ҷои кор нақши муассир гузошта бо мавриди истифода қарор гирифтани он 51 нафар ки аз ин 42 нафарашонро занону духтарони ноҳияи шаҳри Тус ташкил медиҳад бо кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. ба ғайр аз ин мо тасмим гирифтаем ки ба хотири тайёр намудани мутахассисони варзида инчунин курсҳои омӯзишӣ ташкил намоем ки барои омӯзондани бонувон хизмат намояд. 42 мошинаи дузандагӣ дар коргоҳи мазкур аз кишварҳои пешрафта ворид ва насб карда шуда бо истифода аз он ҳамарӯза сару либоси мактабӣ, ҳарбӣ, тиббӣ, рахти хоб ва сару либоси занона бо нақшу нигори миллӣ омода мегардад ки дорои сифати баланд мебошанд. коргоҳи дузандагии Муродгул дар доираи фазои мусоиди соҳибкорӣ ва дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Тус аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Мансур Достиев бунёд шудааст ва дар оянда бо назардошти афзоиши талабот, теъдоди коргарон ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ боз ҳам афзун карда мешавад. 16 сол хона шита дӯзандагӣ кардам. хушбахтона бо дастгирии президентамон чунин корхонаҳои нав кушода шуданд. мо соҳиби ҷои кор шудем. дар ин рӯз ҳамзамон дар деҳаи Лолазор яки ноҳияи шаҳри Тус дар доираи эълони солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат ва ҳадафи чороми миллии саноатикунонии босуръат корхонаи нави истеҳсоли шифер мавриди истифода қарор дода шуд ки дар ин ҷо дар навбати аввал 13 нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд.
тавре таъкид гардид фаъолияти бахши хусусӣ дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон пайваста дастгирӣ ёфта барои ҳавасмандии онҳо тамоми тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. Корхона бо назардошти афзоиши талабот ба ин намуди масъолаи сохтмонӣ бо истифода аз технологияи муосир аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Муҳаммад Сатторов бунёд гардида иқтидори истеҳсолии он дар як рӯз 2000 дона шифери асбестӣ мебошад. оянда нақша дорем ки дар ҳамин ҳудуди корхона заводи хокаи айна ва заводи турбабарори турбаи асбестӣ дар ҳамҷа нақша кардем. бо 25 нафари дигар ҷои кор таъмин карда мешавад. рушди соҳаи маориф ва баланд бардоштани сифати таълиму тарбия дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дошта дар ин самт аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда мешавад. дар ин замина мактабҳои замонавӣ бинобар зарурат асосан дар дурдасттарин деҳаҳои ноҳияи шаҳри Туз бунёд карда шуда бо ин мушкилоти норасоии ҷойи нишаст бартараф ва сифати таълиму тарбия боз ҳам беҳтару хубтар гардонида мешавад. дар идома бо иштироки сарвазири мамлакат дар деҳоти ба номи Талбак Садриддинови ноҳияи шаҳри Туз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ва дар деҳоти Пахтаобод ки аз маркази ноҳия беш аз 40 километр дур мебошад муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 мавриди истифода қарор дода шуд. дар гузашта муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ба номи Абдуқодир Раҳмонов аз ҳисоби шумораи зиёди хонандагон ҷои нишаст набуд. бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгириву ғамхориҳои беандоза карданд ва мо имрӯз соҳиби бинои нави замонавӣ гардидем. миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат мерасонем. бунёди иншоотҳои замонавӣ ва синфхонаҳои иловагӣ ин пеш аз ҳама ба шарту шароити хонандагон фароҳам овардан мусоидат мекунад. хонандагон метавонанд аз шароитҳои муосир истифода баранд. соли сеюм аст ки бо номи пуршарафи гирандаи стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистонам инчунин иштирокчии озмунҳои фуруғи субҳи донои китоб аст, илмфуруғи маърифат ва иштирокчии олимпиадаҳои байни хонандаҳо аз фанни забон адабиёт ва забони хориҷиам. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо наслу наврас чунин муассисаҳои нав бунёд фароҳам овардааст ва туҳфа намудааст. се иншооти нави соҳаи маориф дар деҳаҳои дурдасти ноҳияи шаҳри Туз аз ҷониби маркази татбиқи лоиҳаҳо оид ба мактабҳои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида дар он тамоми шароит барои омӯзгорону хонандагон фароҳам оварда шудааст. муассисаҳои нави таълимӣ дар пайравӣ ба иқдомҳои маорифпарваронаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сифати баланд ва тарҳи якхела сохта шуда ҳар як мактаб барои 480 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. ифтитоҳи боз як иншооти наву замонавии муассиса бо тамоми имконоту шароит барои мо омӯзгорон имконият фароҳам меорад ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия намуда онҳоро барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва аз бар намудани илмҳои муосир бархурдор намоем. дар маҷмӯъ баъд аз мавриди истифода қарор гирифтани муассисаҳои таълимии рақами 11, 18 ва 14 1440 хонанда дар ду баст ба таҳсил фаро гирифта шуданд. ҳамаи синфхонаҳои таълимӣ бо мизу курсӣ ва дигар лавозимоти дарсӣ таъмин аст ва минбаъд хонандагон метавонанд таҳсилро дар чунин мактабҳои замонавӣ идома диҳанд. дар муассисаҳои таълимӣ ҳамзамон синфхонаҳои фаннии кор бо компютер ва дигар иншооти ёрирасон бунёд шудааст. шуғли асосии сокинони ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон
кишоварзӣ буда хоҷагидорон бо меҳнати софдилона ва истифодаи самараноки замин сатҳи зиндагиашонро беҳтару хубтар мегардонанд. Дар ҳамин рӯз сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо рафти ҷамъоварии ҳосили чормағзи заминӣ дар хоҷагии деҳқонӣ ба Банд Бобо ва намоиши маҳсулоти кишоварзии аҳли заҳмати ноҳияи шаҳри Туз дидан намуд. Дар ин ҷо аз ҷониби хоҷагидорон номгӯи маҳсулоти кишоварзии 5 деҳоти ноҳияи шаҳри Туз намоиш дода шуд. ҷамъоварӣ ҳосил сар шудааст ва деҳқонон имрӯз як ҳосили хуби дилхоҳ ба даст оварда истодаанд. яъне ки аз ҳар як гектар замини чормағзи заминӣ имрӯз мебинем аз 30 то 35 сентнер ҳосилнокӣ ба даст оварда шуда истодааст. пешравӣ дар соҳаи анамин соҳаи кишоварзӣ аз он ҷумла кишти такрории анамин чормағзи заминӣ аст. дар умум дар ноҳияи шаҳртуз бо дар назар шуди аҳолӣ 480 гектар замин чормағзи заминӣ дар кишти такрорӣ гузаронида шудааст ки имрӯз пурра ҷамъоварӣ ҳосил сар шудааст. иттилоъ дода шуд ки яке аз самтҳои фаъолияти хоҷагии мазкур кишти чормағзи заминӣ мебошад ки саҳмдорон ҳамасола аз ин ҳисоб даромади хуби иқтисодӣ ба даст меоваранд. дар ин хоҷагӣ дар масоҳати зиёда аз 2 гектар кишти такрории чормағзи заминӣ ба роҳ монда шудааст ва хоҷагидорон аз ҳар як гектар замин то 40 сентнери ҳосил ба даст меоранд. маврид ба таъкид аст ки масоҳати умумии кишти чормағзи заминӣ дар ноҳия 150 гектарро ташкил дода ҳамасола майдони кишти чормағзи заминӣ бинобар афзоиши талабот васеъ карда мешавад. дар ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо шароити бинои нави истиқоматӣ ки барои хизматчиёни давлатӣ пешбинӣ шудааст шинос шуд. бинои дуошунаи истиқоматӣ аз ҳисоби бюҷети маҳаллӣ бунёд шуда дар он тамоми шароити зисту зиндагонӣ барои хизматчиёни давлатӣ муҳайё карда шудааст. миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки чунин ғамхорӣ ба мо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ки дар як ноҳияи дурдасти вилояти Хатлон ҷойгир аст ин як бинои боҳашамат барои хизматчиёни мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва тамоми таҷҳизотҳо ба талабот ҷавобгӯ туҳфа кардааст. миннатдории хешро мерасонем. бино аз 12 хона, 4 хонаи якҳуҷрадор, 4 хонаи дуҳуҷрадор ва 4 хонаи сеҳуҷрадор иборат буда дар он асосан кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Носири Хусрав ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо манзили зист таъмин гардиданд. хонаҳои истиқоматии хизматчиёни давлатӣ дар ноҳияи Носири Хусрав бо обу барқ таъмин буда дар саҳни бино ҳамзамон майдончаи бозӣ барои кӯдакон ва дигар инфрасохтори варзишию истироҳатӣ бунёд гардидааст ки минбаъд аз чунин шароити созгор истиқоматкунандагон самаранок истифода хоҳанд кард. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бо мақсади рушди соҳаи маориф ва беҳтарсозии сифати таълиму тарбия биноҳои наву замонавӣ бунёд гардида шароити таълим ба талаботи замон мутобиқ гардонида мешавад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 3 ки дар ин рӯз дар деҳоти фирӯзаи ноҳияи Носири Хусрав ифтитоҳ гардид дорои шароити муосири таълиму тарбия буда барои 820 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. мо кӯшиш мекунем ки ҳамавақт кадрҳои хуб тарбия кунем, наслҳои наврасро хуб тарбия кунему ба донишгоҳҳои олию дохил шаванд, ҳамавақт барои ватани худ доим хизмат кунем. бинои нави таълимӣ бо назардошти солтосол зиёд гардидани теъдоди хонандагон ва пеш омадани мушкилоти норасоии ҷойи нишаст бо саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардида аз 17 синфхонаи таълимӣ, ҳуҷраҳои корӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. ҳоло дар ин муассисаи таълимӣ хонандагон аз 2 деҳа ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. иттилоъ дода шуд ки мезу курсӣ ва дигар лавозимоти дарсӣ аз ҷониби Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Носири Хусрав таъмин карда шудааст. имрӯз дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд мулоқоти навбатии ҳамраисони ҳайатҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон
оид ба делимитация ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон Саймумин Ятимов ва Қамчибек Ташиев баргузор гардид. Роҳбарони ҳайатҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон баррасии масъалаҳои делимитацияи сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистонро дар минтақаҳои боқимонда давом дода ба гурӯҳҳои кории ҳайатҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба делимитация ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон барои идома додани кор дар ин самт супориш доданд. Мулоқот дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор гардид. 1 октябри соли 2024 дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд мулоқоти навбатии ҳамраисони ҳайатҳои ҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба делимитация ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон Саймумин Ятимов ва Қамчибек Ташиев баргузор гардид. роҳбарони ҳайатҳои ҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон баррасии масъалаҳои делимитацияи сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистонро дар минтақаҳои боқимонда давом дода ба гурӯҳҳои кории ҳайатҳои ҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба делимитация ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон ҷиҳати идома додани кор дар ин самт супориш доданд. Мулоқот дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор гардид. имрӯз дар мамлакат татбиқи фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1997-2006 Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ шурӯъ шуд. дар шаҳри Душанбе бахшида ба оғози мавсими даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи даъватшаванда баргузор гардид. дар ҳамоиши тантанавии гусели даъватшудагон ҷавонони ноҳияҳои Исмоили Сомонӣ, Шоҳ Мансур, Сино ва Фирдавсӣ, масъулини сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кормандони масъули Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурӣ ва волидайни даъватшудагон иштирок намуданд. дар ҳамоиш ба волидайни ҷавононе ки бо амри дил барои адои қарзи фарзандӣ дар назди давлату миллат ва ҳифзи марзу буми меҳан омодаи хизмат гардиданд, миннатдорӣ баён гардид. дар робита ба фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1997-2006 Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳри Душанбе маросими гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ доир гардид. дар тадбири мазкур роҳбарияти шаҳри Душанбе, Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва ҷавонони навдаъватшудаву синни даъватӣ иштирок намуданд. ман Лиёс Фаромарз баъди хатми донишгоҳ бо хоҳиши худам тасмим гирифтам ки хизмати модар ватанро анҷом диҳам ва бо сарбаландӣ ба назди падар модар баргардам ва барои насли ояндаи худ мехоҳам як намуна бошам. ба ҳамин хотир хизмати ватанро сарбаландона адо намуда ба хона бо сари баланд ба назди модарҷонам бармегардам. ба ҷавонони ҳамсини соли худам ва насли оянда ҳам тавсия медиҳам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваст шуда марзу буми ватанро ҳифз намоянд ва қарзи фарзандии худро, яъне мактаби мардонагиро паси сар кунанд ва қарзи фарзандии худро адо намоянд. зикр гардид ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат барои насли ҷавон на танҳо қарзи шаҳрвандӣ ва шарафи инсонӣ, балки муҳимтарин мактаби обутоб ва мардонагӣ аст ки маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон шуҷоату мардонагӣ омӯхта муқаддастарин арзиши ҳаёт, дӯст доштан ва содиқона муҳофизат кардани хоки поки ватани азизро аз худ мекунанд. Дилбар Одилзода, муовини раиси шаҳри Душанбе, ҳамчунин доир ба имкониятҳои хизмат дар сафи артиши миллӣ иброз намуд ки бо таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз барои сарбозону афсарон беҳтарин шароити хизматӣ фароҳам гардида қисмҳои низомӣ бо лавозимоти таълимию тактикӣ таъмин мебошанд. ҷани худамро бо хоҳиши худаш хизмат овардем ба хизмати падару модару ватан, ба мақсад ватани худашро нигаҳбонӣ кардан. мо ай дигар давлатҳо мақсад ягон кас омада ҳимояти мақсад ватани моро намекунанд, хизмат намекунанд. гузашта дута додараки дигаамро дар ҳамин хизмат ба хоҳиши худашон бо сари баланд хизматро адо карда омаданд. мо имрӯз ба ҳамин фарзандони ҳамин Тоҷикистони худамон мақсад хоҳиш мекунем ки биёянд ба сари баланд хизмати худ ватан, модар, Тоҷикистони худамонро
حفظ کنند نگهبانی کنند. هر یک جوانمرد باید خدمت کنند، آب و تاب تیند خودشان را. در روز دعوتشونده برآمدکنندگان با محافظان شجاع وطن که سربلندانه به صف قواهای مسلح شامل شدند، خدمت پرشرف و مردانگی و جسارتمندی تمنا نمودند. در همین جا در وضعیت تنتنوی به جوانانی که در مکتب متحده تکنیکی جمهوری تشکیلات مددگار مدافع جمهوری تاجیکستان تحصیل نموده بودند، حجت رانندگی سپرده شد. چون عنعنه نمایش مشق‌های رمزی و سفارایی سربازان و مراسم نانگزان به چوربینی انجام بخشید. در همه شهر و ناحیه‌های مملکت بخشیده به موسم نو دعوتی تیرماهی نوسکران به قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان چوربینی‌های تنتنوی برگزار گردید. جوانان تاجیک با افتخار بلند ملی، احساس گرم میهن‌پرستی و اجرای رسالت فرزندی نزد وطن مادر به صف ارتش ملی پیوسته در این مکتب شجاعت و مردانگی جسمانی و روحانی آب و تاب می‌یابند. نقشه دعوت در بیشتر شهر و ناحیه‌های مملکت در روز اول 100% اجرا گردید که دلیل واضح وطن دوستی و خودشناسی و خودآگاهی ملی جوانان تاجیک می باشد. خبرنگاران ما گزارش می دهند. در میدان قسم حربی وزارت مدافع محله سامانیان ناحیه رشت دعوت شدگان از ناحیه‌های تاجیک‌آباد، لشکرش، سنگوار و نورآباد برای شامل شدن به صف قواهای مسلح حاضر گردند تا خدمت وطن را ادا نمایند. جوانان که سازندگان جامعه آینده به حساب می‌روند باید با قدر ثبات و آرامی و شرایط فراهم آورده حکومت جمهوری تاجیکستان برسند. خوشبختانه امروز سطح خودشناسی جوانان تاجیکستان رو به تشکل دارد. از جمله امروز که روزی گسیل جوانان به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان در ناحیه رشت برگزار گردیده ایستاده است. جوانان ناحیه‌های منطقه رشت امروز با حس بلند وطندوستی و افتخار وطنداری خدمت مادر وطن را امروز با یک غرور و افتخار ملی آماده هستند که با صفای قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل گردند و خدمت مادر وطن را سربلندانه اجرا نمایند. و امروز ببینید که طی سالهای صاحب استقلالی جوانان تاجیکستان صاحب استقلال با حس بلند وطندوستی و افتخار از دولت و دولتداری با صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان میپیوندند و این همه از توجه و غمخوری‌های همیشگی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان است که امروز در قسم‌های نظامی، در قسم‌های حربی تمام شرایط امکانیت‌های مساعد برای جوانان مهیا گردیده ایستاده است که با تنها امروز جوانان ما خدمت مادر وطن رو سربلندانه اجرا میکنند و مهمتر از همه امروز از مکتب مردانگی میگذرند و آب و تاب مییابند که این برای هر یک جوانی تاجیکستان صاحب استقلال باعث افتخار و سرفرازی می باشد. در رسم گسیل نوسکران نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه‌های منطقه رشت، وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان، مقامات حفظی حقوق، والدان دعوت شدگان و فعالان جامعه اشتراک داشتند. در آغاز چوربینی ناطقان قید نمودند که قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان کفیل امنیت و صلح و ثبات کشور عزیزمان بوده. خدمتچیان حربی جزو تامهای نظامی در حفظ مرز و بومی وطن و تأمین امنیت و زندگی آسوده ساکنان مملکت سهمی بزرگ و ارزنده دارند. در روز اول دعوت تیرماهی به صف ارتش ملی صدها نفر جوانان دلیر و شجاع ناحیه‌های منطقه با حس بلند وطندوستی حاضر شده آمادگی خود را برای خدمت در قسم‌های نظامی مملکت به خاطر حمایت مرز و بوم وطن عزیزمان بیان داشتند. من اکابیرو ایوب جوان ناحیه رشت از جسارت و مردانگی، صداقت بپایان و فداکاری‌های خدمتچیان حربی که به قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان بهر آبادی وطن پایداری استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کمر همت بستند الهام گرفته با نخستین دعوت کمیسریت حربی ناحیه رشت به خدمت وطن مادر حضور آوردم. امیدوارم که اقدام جوانمردانه من باعث افتخار پدر و مادر و باعث الهام گرفتن همسالانم می‌گردد و باوری کامل بر آن دارم که جوانان ناحیه رشت هیچگاه از خدمت وطن مادر سرکشی نمی‌کنند. جوانان تاجیکستان بیایید به خدمت وطن مادر که این کار شرف، ناموس و پر افتخار است کمر همت بندیم. در این چوربینی به یک قطار نوسکرانی که کورس‌های رانندگی را ختم نمودند در وضعیت تنتنوی شهادتنامه سپریده شد. به خاطر باز هم بلند برداشتن حس وطندوستی نوسکران، سربازان قسم نظامی مشق‌های تیار کرده خود را نمایش دادند که آن از جسارت و آمادگی سربازان برای حفظ مرز و بوم کشور عزیزمان شهادت می‌داد.
ما مادرانی رشتان زمین فرزندانمان را در روحیه وطن دوستی، خویشتن شناسی تربیت می نماییم و فخر از آن می کنیم که فرزندان ما خدمت وطن مادر را به جا می آورند. امروز که ما در این چاره‌بینی گسیل فرزندانمان اشتراک کرده ایستاده ایم و همه فرزندانمان صحتی و سلامتی و به آنها دست و بازی رستمانه، لفظ شیرین شاعرانه تمنا داریم و خواهان آن هستم که همیشه آسمان تاجیکستان ما صاف و بی غبار باشد و صلح همیشه پایدار باشد و دائما پرچم تاجیکستان ما در قله‌های بلند پرتو افشانی کند. تامین امنیت و حمایت منفعت‌های ملی از هر یک ساکن مملکت، خصوصا جوانان دلیر و شجاع، وابستگی دارد، زیرا آنها می‌توانند با راه خدمت در صف قوه‌های مسلح مرز و بوم کشور و منفعت‌های ملی را در شرایط مرکب جهانی شوی حمایت نمایند. در این چاره‌بینی دعوت شدگان قید نمودند که خدمت در صف قوه‌های مسلح باعث افتخار هر یک جوان وطندوست بوده. این عمل را تنها جوان پیشه می‌نماید که حسی بلند وطندوستی و افتخار ملی داشته، با پیروی از گذشتگانی خود برای حمایت مرز و بوم وطن محبوبمان همیشه آماده است. این است که با درک مسئولیت وطنداری ناحیه‌های رشت، تاجیک‌آباد، لشت، سنگوار و نورآباد در روز اول نقشه دعوت تیرماهی را به صف قوه‌های مسلح پوره اجرا کردند. در آخر جمع آمد هنرمندان با برنامه فرهنگی برآمد کرده خاطر اهل چاره‌بینی را شاد کردند. در زمینه تطبیق فرمان سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان درباره به احتیاط رخصت دادن خدمتچیان حربی که مهلت مقرر گردیده خدمت حربی را ادا نمودند و دعوت نوبتی شهروندان سالهای تولد 1997 و 2006 جمهوری تاجیکستان به خدمت حربی در شهر و ناحیه‌های حدود ولایت ختلان چهاربینی روز دعوت شونده برگزار گشته جوانان اختیاراً با روحیه بلند خودشناسی ملی و وطندوستی برای ادای خدمت وطن رهسپار می‌گردند. در ورزشگاه کالج طبی ناحیه وخش با مناسبت گسیل نخستین گروه جوانان به خدمت حربی با اشتراک مسئولین مقامات دولتی، فعالان، دعوت شونده ها و والیدان آنها چهاربینی با شکوه روز دعوت شونده آغاز گردید. جوانان با آر و ناموس و وطندوست ناحیه با صدای وطن بهر حفظ مرز و بوم کشور صداقت بی‌پایان خود را بهر آمادگی و شامل شوی به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان نشان دادند و در روز یکم نقشه دعوت جوانان در ناحیه پوره اجرا گردید. در این روز فرحبخش جوانان ناحیه وخش اختیاراً به کمیسریات حربی ناحیه آمده ابراز نمودند که می‌خواهند قرض شهروندی خود را در نزد دولت و ملت تاجیک اجرا نمایند. در زمینه دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان شرایط خدمتی در قسم‌های حربی به مراتب بهتر گردیده است که جوانان با روح الهام قوی خدمت حربی را ادا نموده سربلندانه به نزد والدانشان برمیگردند که این مایه افتخار و سرفرازی هر یک پدر و مادر می‌گردد. ما با همراهی دادرم حسین جان با خدمت مادر وطن رفته سربلندانه خدمت مادر وطن می نماییم. ارتش ملی خیش اسپار کنیم، بهر امنیت این کشور کنیم. خدمت مادر وطن قرض است به ما، از دل و جان خدمت مادر کنیم. در ادامه تنتنه‌های با شکوه روز دعوت شونده در گوشه برای جوانان قوی اراده و باور و ناموس دسترخوان عیدانه از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه وخش آراسته شده بود. تناول غذا، صحبت‌های صمیمی جوانمردان وطندوست سر دسترخوان عیدانه با چهره‌های گرم و پر از مهر این جوانان نشانه از ثبات کامل و وحدت جاویدانی تاجیکستان محبوب است. خدمت به وطن مادر برای هر یک جوانمرد با ننگ و ناموس تاجیکستان قرض شهروندی می باشد. از این رو هر یک جوانمرد باید رسالت خود را در نزد وطن و ملت خویش با خدمت صافدلانه و روحیه جوانمردانه اجرا نماید. ما مادران شکرانه از آن میکنیم که در وطن تنج و آرام آباد و پیشرفته زندگانی میکنیم. من یک تن مادری تاجیک توانستم مهر وطن را در دل فرزندانم جای نمایم. عین حال پسرم در ناحیه درواز قرض فرزندی خود را در نزد وطن مادر اجرا کرده ایستاده است. سر من بلند است، چرا که افتخار نکنم
فرزندم در خط سرحد بحر آرامی و آسودگی تاجیکستان عزیز خدمت کرده ایستاده است. ضمن سخنرانی راهبریت ناحیه و مقامات قدرتی قید گردید که محض توسط خدمت در قسم‌های حربی جوانان آبوتاب می‌یابند و همچون مردان شجاع وطن به کمال می‌رسند و در برابر این دانش و ملکه سیاسی خود را بلند برداشته حفظ مرز و بوم و هر یک وجب زمین تاجیکستان عزیز را برای خود شرف و افتخار می‌دانند. ما مادران تاجیکستان فخر از آن می‌نماییم که فرزندان با ننگ و اوری و ناموس به دنیا آورده‌ایم. راهی سفید فرزندان عزیزم، رادمردان تاجیکستان من. خدمت در صف قواهای مسلح برای جوانان مکتب حیات است، زیرا آنها محض در دوره خدمت عسکری امکان دارند که ماهیت مفهوم‌های وطن، دولت و ملت خود را به خوبی درک کرده سبق دلیری و شجاعت و صداقت آموزند. ادای خدمت در صف قواهای مسلح نه تنها قرض مقدس فرزندی بلکه مایه افتخار و شرف بزرگ بوده خدمت حربی به هر یک جوانمرد همچون مکتب جسارت و متانت، دوستی و رفاقت و خودآگاهی و میهنپرستی خدمت میکند. در ادامه چاره‌بینی همچنین دیگر اشتراکداران از جمله دعوتشونده‌ها و والیدان آنها در موضوع خدمت به وطن مادر اندیشه‌رانی نموده جوانان را به وطن دوستی، خویشتن‌شناسی، صداقتمندی به دولت و ملت هدایت نمودند. با جوانانی که کورس‌های کوتاه مدتی رانندگی را ختم نمودند شهادتنامه رانندگی تقدیم کرده شد. جوانانی با عزم و اراده ناحیه وخش چون دیگر جوانان تاجیکستان صاحب استقلال با افتخار و سرفرازی‌های زیاد آماده بودن خود را به خدمت وطن مادر بیان نمودند. در این روز فرحبخش چند نفر از حساب فرزندان مقامات حفظ حقوق، خدمتچیان دولتی، کارمندان ساحه معارف و تندرستی و دیگران به خدمت وطن مادر سفربر کرده شدند. من همچون شهروند تاجیکستان امروز فخر از آن دارم که فرزند خود را به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان برای ادای خدمت مادر وطن سفربر نموده ایستادم. هر یک فرد جمهوری تاجیکستان، هر یک پدر و مادر وظیفه‌دار است، قرضدار است که فرزند خود را برای خدمت مادر وطن، حمایت وطن سفربر نماید. من خوشبخت‌ترین مادر هستم که امروز فرزندی چهارمین من به قواهای مسلح وطن آمد. من افتخار میکنم. بگذار همه مادران مثل ما پسران خود را با قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان آورده خدمت وطن مادر را به جا آورند. سپس همچون عنعنه ملی و رسم خوبی مادرانه به نوزکران مراسم ناگزان از جانب مادران و گلدختران صورت گرفت. قید کردن به مورد است که مراسم کلچگزان خاصی سفربرسازی جوانان به صف قواهای مسلح به شمار رفته مادران نان را تا برگشتن سرباز با خود نگاه می‌دارند. ما نیز جوانان وعده می‌دهیم که چنین سرباز شجاع، دلیر و ناترس شده تاجیکستان عزیزمان را چون گوهرکی چشم نگاه می‌داریم. ما فرزندان صادق این وطنیم، پیرو پیشوای ملتیم. هنرمندان بخش فرهنگ ناحیه وخش سرود و ترانه‌های دلنشین و وطن دوستانه را پیشنهاد اهل چاره‌بینی نمودند و جوانان در وضعیت خاطرمان با حس بلند وطن دوستی، صداقت به خلق و کشور عزیزمان به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان گسیل کرده شدند. در معرکه مهم سیاسی دعوت تیرمایی جوانپسران به صف قوه‌های مسلح مملکت نخستین شده جوانان باوقار و سعادتمند ولایت مختار کوهستان بدخشان فرمان پرزیدنت مملکت سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش امامعلی رحمان اوید به دعوت تیرمایی جوانپسران به صف قوه‌های مسلح را سری وقت اجرا نمودند. این سال من به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان شرکت ورزیدم. من تصمیم گرفتم که در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان اشتراک نموده و وطن صادقانه خدمت نمودم. و همسالان و کسانی که سن دعوتی دارند به آنها توصیه می‌دهم که اومده خدمت مادر وطن را ادا نمایند چون که برای هر یک فرد وقار و ناموس فرض است. ارتش ملی تاجیکستان از امتحان سخت و سنگین تاریخ با موفقیت گذشته به یک نهاد قدرتمند حمایتگر منفعت‌های ملی و مرز و بوم کشور تبدیل یافته است. خدمتچیان حربی قادرند که امنیت ملت و حفظ سرحد دولتی را با سربلندی و با کسبیت تام تامین نمایند. مایه افتخار است که در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان در زمینه دستگیری و غمخوری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان دوام چند سال اخیر برای افسران و سربازان جهت ادای خدمت صادقانه و صافدلانه و حفظ خاک پاک تاجیکستان امکانیت‌های وسیع فراهم آورده شده. تجدید و نوسازی انفراستراکچور قسم‌های حربی و تامین آنها با تکنیک و تجهیزات
تجهیزات‌های ضروری و دیگر شرایط بلند خدمتی مهیا شده است. محض با همین مقصد همساله فرزندان شجاع میهن با افتخار بلند و صداقت بی‌پایان به این سرزمین نازنین به صف قوه‌های مسلح مملکت پیوست می‌شوند و در حفظ موفقیت‌های دولت و دستاوردهای ملتی تاجیک نقش خود را می‌گذارند. خدمت حربی در صف نیروهای مسلح جمهوری تاجیکستان در برابر قرض مقدس شهروندی برای جوان پسران مایه افتخار و شرف بزرگ بوده. برای هر یک جوانمرد مکتبی بزرگ جسارت و مردانگی محسوب می‌یابد. از این لحاظ هر یک جوانمرد با ننگ و ناموس و دارای غرور ملی باید قرض شهروندی خیش را در نزد وطن مادر مردانه‌وار ادا نموده در حفظ منفعت‌های تاجیکستان صاحب استقلال سینه سپر کند تا مردم در فضای صلح و ثبات کامل زندگی نمایند. بهر حفظ هر ذره خاک مقدس تاجیکستان عزیز و تامین زندگی ارزنده آسایش‌های مردم آن با تمام هستی خیش خدمت میکنم. همه این سعادت و شرافت از برکت استقلالیت و غمخواری‌های پدرانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به دست آمده است که نسبت تقدیر امروز و فردای ما جوانان توجه خاصه دارند و در همه جاده‌ها خدمت‌های بی‌درنگ خود را نثار می‌نمایند. ما جوانان پیروان پیشوای ملت باید ملت خود را حفظ و حمایت کنیم. مایه افتخار خرد و بزرگ ولایت است که سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان طی سالهای اخیر از ابتکارات جوانان وطن دوست بام جهان که در اجرای دعوت‌های بهاری و تیرماهی با سر بلند اشتراک می‌کنند بارها تحسین و آفرین خوانده این اقدام شایسته را برای دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری نمونه عالی انسان دوستی ارزیابی نمودند. خدمت وطن مادر قرض فرزندگی هر یک جوانمرد با ناموس بوده او مکتب تربیت اراده شجاعت جسارت و وطنداری باشد. ما جوانمردان شغنا با خواهش خود امروز به ارتش ملی آمده خدمت وطن مادر را برای خود شرف می‌دانیم. جوانان زاده استقلال که از غمخوری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان برخوردارند از تاکیدهای پیوسته پیشوای ملت روح بلند می‌گردند و بهر اجرای قرض فرزندی خود در نزد دولت و ملت و حفظ مرز و بوم میهن از کشورهای خارجی به وطن برگشته به صف ارتش ملی می‌پیوندند. جوانان سنی دعوتی سنه 1 اکتبر که همچون روز دعوت شونده در سراسر جمهوری برگزار می شود به کمیساریات حربی ولایت حاضر شده بعد گذشتن از تشخیص طبی همچون جوانان تهمتن و نیرومند و سالم به خدمت سفربر می گردند. دعوت شوندگان از ناحیه‌های درواز، ونج، روشان، شغنان، رشتقلعه، اشکاشیم، ناحیه مرغاب و شهر خاروخ از کمیسای طبی گذشته همچون سربازان سالم و بردم انتخاب شدند. ما افتخار میکنیم که ما جوانان ناحیه درواز خرسندانه به خلق و ملت خود خدمت می‌نماییم و این با شرافت پیشوای ملت اساسگذار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میباشد. ضمن سخنرانی رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان از نام باشندگان و پدر و مادران دعوت شوندگان به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای فراهم آوردن شرایط مساعد برای خدمت جوانان و دستگیری پیوسته آنها اظهار سپاس و مینه‌داری نمود. در مراسم گسیل جوانان تهمتن ولایت ابراز شد اقدام اختیاراً حاضر شدن دعوت شونده و در روز اول اجرا گردیدن نقشه دعوت به صف ارتش ملی بار دیگر ثابت می‌سازد که جوانان بدخشان تلاش‌های خسته‌ناپذیر اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را همه‌جانبه دستگیری نموده برای حمایت مرز و بوم میهن سفربر می‌شوند. مادران بدخشانی مطمئنند که برای حفظ خاک مقدس مادر وطن عزیزمون فرزندان واقعا باوقار و صادق به ملت را تربیت کردند که بهر اجرای عهده‌داری‌های حتمی حربی آماده میباشند. حمایت خدمت‌های مقدس چون آزادی و استقلالیت و منفعت‌های ملی و دولتی وظیفه هر فرد با ننگ و ناموس وطن دوست و وطن پرور و خودشناس و خودآگاه بوده امید و باوری است که من بعد نیز جوانان ولایت خدمت در صف قوه‌های مسلح کشور را چون نشانه عالی شرفمندی و مکتب متانت و مردانگی و دلیری و باهمتی به جا می‌آورند. با حس افتخار و سرفرازی است که فرزندم در تأمین صلح و ثبات، ترتیب جمعیتی و حفظ مرز و بوم وطن عزیزمان تاجیکستان سهمگذار خواهد بود. ما مادران شهر خاروخ شکرگزار از آن هستیم که امروز ما در فضای صلح و ثبات عمر به سر میبریم. در این باره مینه‌داری صمیمی مادرانه را به پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان میرسانم. اینچنین به همه فرزندان که امروز
همراه فرزندم به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان سفربر می‌شوند. دعا می‌دهم که به وطن خود صادقانه خدمت نمایند. بهر باز هم خوش و خاطرمان گذراندن معرکه مهم سیاسی، برنامه رنگین اهل صنعت و فرهنگ سرشار از سرود و ترانه‌های جذاب وطن دوستانه بود، به معرکه دعوت تیرمایی جوان پسران ولایت مختار کوهستان بدخشان به صف ارتش ملی شهامت خاصه بخشید. در فضای ادانه فرزندان غیور ولایت خوشحالی نموده همچون رادمردان وطن دوست به صف ارتش ملی گسیل کرده شدند. 1 октябр дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ оғоз гардида, ҷавонони худогоҳу хешаншинос бо амри дилу виҷдон ба хидмати модар ватан мераванд. дар рӯзи 1 даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи артиши миллӣ, нақшаи даъват дар ҷамоати деҳоти Ворух ва Чоркӯи шаҳри Исфара зиёда аз 100% иҷро гардид. ин дастовард аз ҳисоби баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ, худогоҳию хешаншиносӣ ва нишонаи татбиқи сиёсати оқилона ва дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷамоатҳои деҳоти Ворух ва Чоркӯ далолат мекунад. хизмат дар сафи артиши миллӣ мояи ифтихори ҳар як ҷавонмард аст. хизмат ба ватан модар ҳам қарз асту ҳам фарз аст. шахсе ки ватанашро дӯст медорад, модарашро низ дӯст медорад ва бояд ба хизмати ҳарбӣ равад. ҷавонон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ қарзи фарзандии худро дар назди ватан бояд иҷро намоянд. хушбахтона дар деҳоти Ворух сафи ҷавонони далеру шуҷоъ тораф меафзояд. ман мақсад гузоштам ки аввал дар сафи артиши миллӣ хизмат намоям ва баъд ба фаъолияти кориам оғоз бахшам. дар ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара ба муносибати гусели навазкарон чорабинии идона доир гардид. диловарони Ворухӣ бо сарбаландӣ ва ифтихор аз ватандорӣ дар назди волидон ва ҳамдиҳагони худ паҳлӯ ба паҳлӯ дар саф истода бо ин иқдоми ҷавонмардона нишон дода тавонистанд ки ба давлату миллати худ содиқ ҳастанд. масъулини ҷамоати деҳоти Ворух ва собиқадорону волидони даъватшавандагон зимни баромад хизмат дар сафи артиши миллиро гузаштан аз мактаби мардонагӣ унвон намуда бо ифтихори зиёд изҳор доштанд ки ҷавонони Ворухӣ дар ҳимояи марзу буми ватани хеш ҳамеша дар сафи пеш қарор доранд. ман фахр мекунам ки имрӯз писари ман ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон меравад ва ман рисолати падарии хешро дар назди ҳам фарзанд ва ҳам халқу ватан иҷро мекунам. фарзанди ман Салмонҷон имрӯз ба хизмати ватан меравад. ман фахр мекунам ки чунин фарзанд дорам. дар маъракаи гусели навазкарон дар ҷамоати деҳоти Ворух волидон ва сарбозон аз хизмати ҳарбӣ баргашта қадрдонӣ карда шуданд. собиқадорони ҷангу меҳнат ва дар умум хурду бузурги ин гӯшаи диёри биҳишт осоимо ҳамроҳи навазкарон то дергоҳ суруру шодмонӣ намуданд. муҳофизони ватан ки имрӯз ба хидмати ҳарбӣ мераванд намунаи ибрати насли ҷавони кишвар буда сарчашмаи ифтихору сарбаландии падару модарони хеш ҳастанд. дар деҳоти Ворух ва Чоркӯи шаҳри Исфара дар даъвати тирамоҳии ҷавонон ба артиши миллӣ сафи фарзандони шахсони мансабдор ки ба хизмати модар ватан сафарбар шуданд бештар шудааст. онҳо хуб дарк намуданд ки хизмати ҳарбӣ дар баробари масъулият будан ифтихори ватандорӣ мебошад. солҳои охир дар ҷамоати деҳоти Чоркӯ низ ба масъалаи тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ таваҷҷӯҳи хоса равона шудааст. дар ҳар оила ҷавонони синни даъватӣ бо хоҳиши худ ва амри дилу виҷдон ба хизмати ҳарбӣ равона мегарданд. ин нишонаи возеҳи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дар рӯзи аввали даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи артиши миллӣ нақшаи даъват дар ҷамоати деҳоти Чоркӯ низ пурра иҷро гардид. имрӯз ман ба орзуи худ расидам, зеро аз хурдӣ орзу мекардам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда хизмати ватан модарро адо кунам, зеро хизмати ватан модар қарзи ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтанӣ ҳастам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омада хизмати ватан модарро адо намоянд. вазъи зудтағйирёбандаи ҷаҳон бахусус ҳодисаҳои охир моро водор месозанд ки аз ҳарвақта беш ватанамонро дӯст дорем ва барои ҳимояи марзу буми он ҳамеша омода бошем. дар ҷамоати деҳоти Ворух ва Чоркӯи шаҳри Исфара ба ин масъала таваҷҷӯҳи бештар равона намуда ҷавононро дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ тарбия менамоянд. ҳамин буд ки давоми 6 соли охир ҷамоатҳои деҳоти Ворух ва Чоркӯ дар рӯзи аввали даъвати тирамоҳӣ ва баҳорӣ аз иҷрои нақша мужда медиҳанд. 2 соли хизматро сарбаландона анҷом дода ба назди падар модари худ баргаштам. 2 соли хизмат ин барои ман гузаштан аз мактаби мардонагӣ буд.
бо оғоз гардидани маъракаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, ҷавонони далеру шуҷоъ ва ватандӯси ҷамъиятҳои деҳоти Ворух ва чоркӯи шаҳри Исфара барои иҷрои қарзи шаҳрвандӣ омодагии худро изҳор дошта, собитқадамона барои хизмати ҳарбӣ қадам бардоштанд. Ин раванд гувоҳи он аст, ки баҳодирони Ворухӣ ва чоркӯӣ хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакатро қарзи шаҳрвандӣ ва ифтихори ҷавонмардӣ медонанд. аз кӯдакӣ орзу доштам ки ба ватан содиқона хизмат кунам. ман имрӯз ба синни 18 даромадам, ба хизмати модар ватан рафта мехоҳам. чорабинии гусели навазкарон дар ҷамъиятҳои деҳоти Ворух ва чоркӯи шаҳри Исфара бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардида, барномаи рангини фарҳангӣ ба ин чорабинӣ ҳусни тоза бахшид. Диловарони ватан бо рӯҳияи баланд ба хизмати ҳарбӣ гусел карда шуданд. хизмат ба ватан модар қарзи фарзандӣ ҳар як ҷавонмарди бонангу номус буда, мактаби бузурги тарбияи ирода, ҷасорат, шуҷоат ва ватандорӣ ба ҳисоб меравад. хизмат дар сафи артиши миллӣ яъне ҳимояи манфиатҳои давлату миллат ва халқи Тоҷикистон мебошад. бо дарки ин маънӣ шумораи зиёди ҷавонмардони бонангу номус ва қавӣ иродаvu асили ноҳияи Фархор дар рӯзи нахустини давати навбатии тирамоҳӣ ба таври ихтиёрӣ ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуда азм намуданд, ки қарзи шаҳрвандӣ ва ҷавонмардии худро сарбаландона адо намоянд. нахуст навдаватшавандагонро табибон ба таври шаффоф ва дақиқ аз комиссияи тиббӣ гузарониданд, зеро аскарон бояд аз ҷиҳати рӯҳӣ ва ҷисмонӣ солим бошанд, то тавонанд ин сарзамини биштосоро аз ҳар гуна хатарҳо ҳифз намоянд. дар рафти комиссияи тиббӣ сардори комиссарияти ҳарбии ноҳияи Фархор бо навдаватшавандагон суҳбат намуда, ба онҳо ҷиҳати ин иқдомоти пешгирифтаашон аҳсану офарин хонд ва баён дошт, ки ҳар ҷавон бояд андеша ва дарк намояд, ки номуси ватандорӣ аз ҳифзи ватан модар оғоз мегардад. баъди анҷоми комиссияи тиббӣ навдаватшавандагонро ба комендатураи сарҳадӣ қисми низоми 0307 қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор сафарбар намуданд. зимни баргузории чорабинии тантанавӣ ба муносибати сафарбарнамоии даъватшавандагон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, масъулони сохтору мақомотҳои дахлдор, падару модарони даъватшавандагон ва фаъолон иброз доштанд, ки артиши миллӣ аз рукунҳои муҳимтарини давлатдорӣ ба ҳисоб меравад, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва дастгирии роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давра ба давра такмил ёфта, дар радифи муҷаҳҳазгардонии ҷузу томҳои он бо техникаву лавозимоти низомӣ, ҳамзамон ҷиҳати беҳдошти будубоши афсарону сарбозон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. фазои муносиби чорабинӣ, ки аз симои дурахшону пурифтихори даъватшудагону волидайни онҳо ҷило медод, баёнгари он аст, ки ҳар як нафари онҳо имрӯз бо амни дилу муҳаббат ба марзу буми Тоҷикистон роҳи хизматро дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб карданд. вақте ки ман муассисаи давлатии таълими коллеҷи тиббиро хатм намудам, пас аз он аз комиссарияти ноҳияи Фархор ба ман даъватнома шуд ва ман ҳозир шудам ва ман ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда дар назди худ, ватан ва модарам хизмати содиқона мекунам. сари вақт ҳозир шудани ҷавонписарон ба комиссарияти ҳарбии ноҳияи Фархор барои адои хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳ далели он аст, ки имрӯз ҷавонони ноҳия аз сиёсати хиратмандона ва дурбинонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пуштибонӣ менамоянд. ягон монеаи сунъӣ ва унсурҳои бегона наметавонад сари роҳи ҷавонписарони бонангу номуси ноҳияи Фархор гардад, зеро ҷавонони диловару ҷасури ноҳия бо азму иродаи қавӣ ва шикастнопазир ин ташаббусро пеш гирифтанд. тибқи даъвати комиссарияти ҳарбии ноҳия, ҳозир шудани ҷавонони матиниродаи ноҳия аз хориҷи мамлакат дар рӯзи аввали чорабинӣ бевосита аз масъулияти баланди онҳо дар роҳи ҳифзи марзубум ва манфиатҳои миллии кишвар гувоҳӣ медиҳад. вақте ки аз комиссарияти ҳарбии ноҳия ба ман даъватнома омад, аз худи Федератсияи Россия ман ҳозир шудам. мехоҳам ки барои ватан содиқона хизмат кунам. ҳимояи неъматҳои муқаддас чун озодиву истиқлолият ва манфиатҳои милливу давлатӣ вазифаи ҳар як фарди бонангу номус, ватандӯсту ватанпарвар ва худшиносу худогоҳ буда, ҷавонписарон хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро чун нишонаи олии шарафмандӣ, мактаби матонату мардонагӣ ва далериву боҳиматӣ меҳисобанд. падарону модарони даъватшавандагон мутмаинанд, ки барои ҳифзи хоки муқаддас
муқаддаси ватани азизамон фарзандони воқеан бовиқору ҷасур ва ватандӯстро тарбия намуданд ки барои адои хизмати ҳатмии ҳарбӣ омода мебошанд. пурра иҷро гардидани нақшаи давлати тирамоҳӣ дар рӯзи аввали чорабинӣ аз он гувоҳӣ медиҳад ки ҷавонони ноҳияи фарход дар лаҳзаҳои ҳассоси таърихии имрӯза ки ҷаҳонро фаро гирифтааст эҳсоси муқаддаси ҳимояи хоки ватанро болотар аз ҳама арзишҳо гузошта омодагии хешро баҳри ҳифзи сарзамини аҷдодӣ нишон доданд. аз 2 то 6 октябри соли 2024 дар пойтахти тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри душанбе бори нахуст чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон баргузор мегардад. дар ин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ зиёда аз 540 варзишкар аз 67 давлати ҷаҳон ширкат меварзанд. дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо ҳамчун мизбон дар қувваозмоиҳои инфиродӣ дар ҳайати 24 нафар 17 писар ва 7 духтар иштирок мекунанд. ҷараёни кушодашавии рафти баргузорӣ ва анҷоми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон тавассути ҳамаи шабакаҳои телевизионӣ мустақиман пахш мегардад. дар шаҳри душанбе бо ташаббуси Бонки Миллии Тоҷикистон, ташкилоти қарзии молиявӣ, ташкилоти сухурдавӣ ва шарикони рушд марҳилаи ниҳоии силсилаи фестивалҳои саводнокии молиявӣ дар соли ҷорӣ баргузор гардид. гузориш дар ин бора. дар маросими ифтитоҳи фестивал муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон Сироҷиддин Икромӣ ва муовини раиси шаҳри Душанбе Сорбон Хол Муҳаммадзода оид ба моҳияти маърифати молиявӣ, зарурати дониш ва саводнокии молиявӣ ва нақши он дар рушди иқтисоди кишвар ва аҳолӣ суханронӣ намуданд. қайд гардид ки баргузории фестивалҳои саводнокии молиявӣ на танҳо чорабинии таълимӣ, балки имконияти хуб барои муошират бо коршиносон, мубодилаи таҷриба ва шиносоӣ бо воситаҳои нави молиявӣ ба ҳисоб меравад. баъдан директори Институти иқтисодиёт ва демографияи Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон, доктори илмҳои иқтисод профессор Шариф Раҳимзода барои иштирокдорони фестивал доир ба таърихи пайдоиши низоми Бонкии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушди он дар шароити имрӯза маъруза пешниҳод намуд. сипас аз ҷониби мутахассисони Бонки Миллии Тоҷикистон ва намояндагони ташкилотҳои қарзии молиявӣ оид ба мавзӯъҳои муҳимияти саводнокии молиявӣ, қаллобӣ дар интернет ва роҳҳои пешгирии он, рақамикунонии пардохтҳо, моҳият ва бартариятҳои он, таъсири суғуртакунонӣ ба иқтисодиёт, ESG ва алоқамандии он ба саводнокии молиявӣ, нақши ташкилотҳои молиявӣ дар баланд бардоштани сатҳи саводнокии молиявии аҳолӣ, рӯнамоиҳо пешниҳод гардид. дар рафти чорабинӣ озмуни саволу ҷавоб сурат гирифта нафарони фаъол соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ шуданд. қисмати дуюми чорабинӣ ки дар боғи Куруши Кабир гузашт ба намоиши маҳсулоти ташкилотҳои молиявӣ ва суғуртавии кишвар бахшида шуд. дар он ташкилотҳои қарзии молиявӣ, суғуртавӣ ва соҳибкорони инфиродӣ ба тамошобинони фестивал маҳсулоти худро пешниҳод ва муаррифӣ намуданд. қисмати сеюми чорабиниро барномаи фарҳангии ҳунармандони варзидаи кишвар шукӯи тоза бахшида, табъи иштирокдорони фестивалро болида гардонид. бахшида ба рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамасола 5 октябр таҷлил мегардад, дар Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ баргузор гардид. дар ин тадбир роҳбарият ва кормандону намояндагони сохторҳои дахлдори давлатӣ, мудирони шуъба ва бахшҳои кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои Душанбе иштирок намуда, вобаста ба мақому манзалати забони давлатӣ дар солҳои соҳиби истиқлолии кишвар ибрози андеша намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. сабақи аввалини модар ба фарзанд аз омӯзонидани забон шурӯъ мегардад ва бо нақли афсонаҳо ва қироати ашъору панди бузургон дар замири ӯ хислатҳои наҷиби инсонӣ ҷой медиҳад. воқеан фарзанд сухани аввалинро низ аз забони модар ки гавҳорабони забони адабиёт аст меомӯзад. аз ин рӯ ҳар бонуи тоҷик дар баробари хуб донистани забони давлатӣ, таъриху адабиёт ва фарҳанги миллӣ, инчунин ба поку беолоиш нигоҳ доштани забон, ҳифзи арзишҳои волои фарҳанг ва тамаддуни миллӣ аҳамияти хоса дода, бояд дар тарбияи фарзанди солиму солиҳа нақши муассир гузошта тавонад. ин матлаб дар ҳамоиши ҷумҳуриявӣ ки ба бузургдошти рӯзи забони давлатӣ таҳти унвони забон рукни асосии ҳастии миллат ва давлат дар Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд, баён гардид. иштирокдорони ҳамоиш нуқтаи назари худро доир ба фазилату мероси пурғановати таъриху фарҳанги миллати тоҷик будани забони модарӣ иброз намуданд.
забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо забони муоширати байни одамон, балки имрӯз забони сатҳи ҷаҳонӣ эътироф гардидааст, чун пешвои муаззами миллат чандин ташаббусҳои ҷаҳонии худро бо забони нови давлатӣ эълон намуданд ва ташаббуси навбатии пешвои муаззами миллат аз минбари Созмони Милали Муттаҳид вобаста ба эълон гардидани 10-солаи сулҳи ҷаҳонӣ барои ояндагон, яъне ки барои наслу наврас, маз бо забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод ва мо метавонем гуфтан ки имрӯз забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон забони сулҳ аст, забони ҳамраӣ аст, ҳамдилӣ аст, ҳамфикрӣ аст, забони муттаҳидӣ аст. зикр гардид ки бузургдошти забони давлатӣ арз гузоштан ба таъриху фарҳанги миллат аст, зеро забон хишти аввали кохи миллат, яке аз рукнҳои асосии давлатдорӣ ва нахуст унсури тафаккури миллӣ буда забони сулҳу дӯстӣ, меҳру муҳаббат ва садоқату бародарист. маҳз истиқлоли давлатӣ барои дурахши дигарбораи забони тоҷикӣ ва рушду такомули он заминаи мусоид ва имкониятҳои фаровон муҳайё намуд. аз ин рӯ ба ҳар кадоми мо зарур аст ки ба арзишҳои бузурги миллӣ аз қабили ватан, модар, истиқлоли давлатӣ, забон ва таъриху фарҳанги ғановатманди худ арҷгузорӣ намуда забони модариро ба фарзандони худ омӯзонем, зеро забони модарӣ сарчашмаест ки фарзандро ба асолати миллӣ пайванд медиҳад, таъкид гардид дар ҳамоиш. имрӯз дар робита ба соли маърифати ҳуқуқӣ дар факултати молиявию иқтисодии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҳамоиши байналмилалии илмӣ амалӣ баргузор шуд. Тадбири мазкур таҳти унвони танзими молиявии рушди босуботи инноватсиониву индустриалии иқтисодиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити ҷаҳонишавӣ доир шуда, дар кори он донишмандони соҳа иштирок намуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. факултати молиявию иқтисодии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҷузъи ин муассисаи бузурги таълимӣ аст ки дар самти омода намудани кадрҳои соҳавӣ дар равияи иқтисоду молия фаъолият мекунад ва имрӯз дастпарваронаш дар пешбурди иқтисодиёти миллӣ нақши муассир доранд. бо мақсади татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ дар факулта таҳти унвони танзими молиявии рушди босуботи инноватсиониву индустриалии иқтисодиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити ҷаҳонишавӣ ҳамоиши байналмилалии илмиву амалӣ баргузор шуд. дар тадбири мазкур мутахассисони соҳаҳои гуногун иштирок намуда доир ба масъалаҳои баланд бардоштани маърифати молиявӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, самтҳои афзалиятноки рушди инноватсионӣ, комплексии агросаноатии кишвар, тартиби таҳияи дурнамои даромади буҷети давлатӣ ва амсол ба инҳо мубодилаи афкор намуданд. гуфта шуд ки гузаронидани чунин ҳамоишҳои сатҳи баланд барои ба ҳам омадани илм аз назария ба амалия мусоидати фаъол намуда, дар ин баробар ҷиҳати пешрафти иқтисодиёти миллӣ мусоидат менамояд. ҳадаф аз баргузории ин чорабинӣ пеш аз ҳама татбиқи ҳадафҳои стратегии кишвар, пеш аз ҳама вобаста ба рушди соҳаҳои мухталифи иқтисодиёти миллӣ, ба танзим даровардани муносибатҳои пулию қарзӣ, рушди бозори молия ва пешниҳод намудани тавсияҳо ба мақомотҳои дахдори соҳаи иқтисодӣ ба ҳисоб меравад. дар доираи соли маърифати ҳуқуқӣ баланд бардоштани савияи дониши молиявии аҳолӣ фикр мекунам ба мақсад мувофиқ аст ва дар доираи нақша чорабиниҳои Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҳамоишҳои бузурги илмӣ назариявӣ бо иштироки мутахассисони соҳаҳо гузаронида мешаванд. таъкид гардид ки дар замони муосир яке аз нишонаҳои муҳими давлатдорӣ доштани рамзҳои муқаддас алалхусус конститутсия буда, маҳз дар он масъалаҳои муҳимтарини давлатдорӣ ва арзишҳои эътирофнамудаи башарӣ мустаҳкам мегарданд. дар баробари ин муҳимтарин арзишҳои умуми башариро маҳз конститутсия таҷассум менамояд ки минбаъд дар раванди қабул ва татбиқи қонунҳо дар мадди назар қарор додани онҳо барои субъектҳои ваколатдори давлатӣ ҳатмӣ мебошад, гуфта шуд дар ҳамоиш. нутиқон дар доираи эълони соли маърифати ҳуқуқӣ баланд бардоштани савияи дониши иқтисодии ҷомеаро ба манфиат хонданд.